расман муҳорибаи унвонӣ дар вазн миёна байни чемпион Исраил Адесаня ва довталаб Ҷаред Канане рӯзи 2 июл дар турнири UFC 276. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони UFC дар вазни ним вазнин Гловер Тейшера нақшаи муҳорибаи худро зидди довталаб Ирҷи Прохаски гуфт. Прохаски ҷангвари хеле хуб аст. Ирҷи хеле хатарнок аст, чунки ӯ доимо ҳаракат мекунад ва бо ҳар гуна роҳҳо ҳамла мекунад. ман бояд ки бо ақлона ҷангам ва кори худро ба анҷом расонам. таҷриба и бартарӣ аст ва ин чизро рад кардан номумкин аст. албатта ки таҷриба ба ман бартарӣ медиҳад ва ҳамаи корҳое ки ҳозир ҷангварони ҷавон карда истоданд, ман аллакай карда будам. барои ҳамин ман бояд ки бо ақлона кор карда кори худро хуб ба анҷом расонам. тамринҳои ман ба монанди ҳамавақта буд. ман сирҳои зиёд надорам. шумо муҳорибаҳои маро дидагин ва медонем ки дар ин муҳориба ман чӣ кор мекунам, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Гловер Тейшера ва Ирҷи Прохаски рӯзи 12 июн дар турнири UFC 275 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. шаби гузашта дар барномаи нави The Pivot подкаст президенти UFC Дана Вайт дар ҳуҷраи кории худ аз назди доскаи нақшаҳои худ мегзарад ва ин доска ногаҳонӣ дар кадри ин навор меафтад ки дар он рӯйхати турнирҳои UFC навишта шудааст ки ҳоло расман эълон шудагӣ нестанд ва ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем ки UFC чӣ нақшаҳо доранд. ана дар ин акс дида мешавад ки рӯзи 2 июл турнири UFC 276 баргузор мегардад ва аз муҳорибаҳои калон мо мебинем ки UFC муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи Исраил Адесаня ва Ҷаред Кананеро ташкил мекунанд. аз дуюм муҳорибаи асосии турнир муҳорибае ки ҳоло ҳеҷ кас дар борааш ягон чиз гуфтагӣ набуд. ин муҳориба байни Ҳамзат Чимаев ва Нейт Диаз аст. ва боз як муҳорибаи дигаре ки ҳоло эълон шудагӣ нест, ин муҳориба дар вазни 61 килограмм байни Шон Омели ва Педро Муноз аст. дар дуюм акс дида мешавад ки UFC рӯзи 23 июл турнири UFC Fight Night ташкил кардан мехоҳанд ва дар ин турнир муҳорибаи ситораи UFC Педи Пимблен ва Отман Оздемиро ташкил кардан мехоҳанд. дар сеюм акс боша дида мешавад ки UFC рӯзи 3 июл турнири UFC 277ро ташкил кардан мехоҳанд ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳориба байни Ҷон Ҷонс ва Стипи Миочич мешавад. ва боз дар ин турнир муҳорибаи Магомед Анкалаев ва Энтони Смит ба нақша гирифта шудааст. дӯстон, фикр мекунам ки шахсе ки ин наворро сабт карда ва ин нақшаҳои UFC-ро фош кард, шояд ки ӯро аз кор ронанд. аммо биёин оиди ин муҳорибаҳо суҳбат мекунем. агар ки муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Нейт Диаз баргузор гардад, ба фикри шумо кӣ ғолиб шуда метавонад? ва оё шумо тасаввур карда метавонистед ки UFC чунин муҳорибаро ташкил кардан мехоҳанд? ҳатман фикроятонро дар комментария нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабар. чемпиони UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра дастовардҳои чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедовро эҳтиром мекунад, аммо боварӣ дорад ки агар онҳо дар қафас вомехӯрданд, пас ӯ Ҳабибро шикаст медод. ҳабиб ҷангвари хуб аст. ӯ дар таърих даромад ва баъд карьераи худро ба анҷом расонд. аммо агар ки мо меҷангидем вақте ки ӯ чемпион буд, ман ӯро мезадам ва камарбандро аз ӯ мегирифтам, чунки ҳозир ман таърих эҷод карда истодам. ман чемпионам ва ман исбот кардам ки дар қуллаи баландӣ бесабаб қарор надорам, гуфтааст Оливейра. ҳамчунин Чарлз оиди Ислам Махачев низ фикрҳои худро баён кард. ман фикр мекунам ки Ислам аввал бояд ки бо ягон рақиби ҷиддӣ муҳориба гузаронад, бо ҷангвароне ки номи калон доранд ва баъд танҳо баъди ин кор ӯ метавонад ки барои довталаб шудан номзади худро пешниҳод кунад, гуфтааст Оливейра. дӯстон,
хотиррасон мекунем ки Чарлз Оливера аллакай рӯзи 8 май дар турнири UFC 274 бо Ҷастин Гейҷ вомехӯрад ва агар ки ӯ ғолиб шавад, пас бисёриҳо ӯро бо Ҳабиб муқоиса мекунанд ва баъд саволҳо пайдо мешавад ки агар Ҳабиб ва Оливера вомехӯрданд, кӣ ғолиб шуда метавонист? Барои ҳамин дӯстон савол ба худи шумо: агар ки Чарлз Оливера ва Ҳабиб Нурмагомедов дар қафас вохӯранд, кадоме аз онҳо ғолиб шуда метавонист? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.